ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Дӯстони азизи ман, пешай тамошои видео мехоҳам шуморо бигӯям ки дӯстон ба наздикӣ филиалҳои асосии Атомӣ дар шаҳри Душанбе, дар шаҳри Хуҷанд, дар ноҳияҳои тобеи марказ официально кушода мешаванд. Ҳама тайёрӣ дидестиянд ва шумо аллакай занои тоҷик метавонед бидроед дар нами ширкати Атомӣ ай ҳозир регистратсия шавед ва қатимо кор кунед, маошҳои нағз гиред духтарако. Ана ман ҳозирашда то 70,000 рубле дар як моҳ кор кардестам. Ман чеки спонсорма мемонам дар як моҳ то 300-500,000 рубл кор мекунам. Ха албатта вақте ка 3 сол кор кардагим, ман нав сар кардагим, шумо ҳам метавонед дар муддати кӯтоҳ ранги мо ойликҳои нағз гиред. Ва чӣ хеле ки медонед дар иҷа расходи зиёдӣ надорад. Фактически мо уже шумо дар практическишам нишон додем. Дар 6 моҳ як борак 1800 рубл да харид мекунӣ, уже аъзои ҳамин ширкат мешӣ, 2 нафара регистратсия мекунӣ, тамом кор рафтан мегира. Маҳсулотиш аълосифата шумо да махқул мешава, корш аллакай ҳама да қариб махқул шудеста ва пӯшида нест ки аз дигар ширкатҳо одамо бечораҳо ба ҷои омада қатимо кор кардестия. Ҳама да муваффақият мехоҳам дӯсто ва касоне ки мехоҳед қатимо кор кунед, марҳамат рақамҳои мо дар рӯи экранай. маҳсулоти беҳтарин дора Атомӣ, биёен якҷоя кор мекунем. Азизи на хонаи рахшон биромадем, хурдем сер кардем, мега бишнем актум шир уже мо мерем. Чияи? Оливкия чияи? Чекнем. Компот биёри зуд меша. Хонаи манеҷашон омадем. Ҳам қасалқин. Круто. Иди имрӯзи идай. Дӯстои азиз, ай хонаи Фаридашон биромадем, ягон транспорт нест. То иҷа ба як автобус даҳа омадем, обус берафта мо фуромадем. Ана меяда ждём. Такси даже нест. Нигоҳ кунე, аусу ҳеҷ қариб намеояд, айса ҳама меравад. Азиз, шумо да видеои идгардак маҳқул будай. Барои ҳамин ман идгардак пайдо кардам, гуфтам майли, ман меом гуфтам. Мегӯянд чӣ то намеомадӣ, гуфтам чӯ подписчикҳо да идгардак маъқул. Дар иҷа точкаи ҷамъшавӣ ки идгардак меран одамо. Азизи, дуюм рӯз хонаи рухшона ина мо омадем, озиботи гаҷо рафтестем. Подписчика як кас гуфта ки райони шумо куҷоя? Райони мо ноҳияи Фирдавсӣ, шаҳри Душанбе, некем хе ужасный рай, наоштакиаи ужасный. Зои азизи, на ё хона да ҳичка нест. Купачош пасян купачои мо будай. Ана омадем ҳичка нест. Яко ҳама дар омадаист, ки ҷоида якас ванна рафтеста, якас душ рафтеста, касе чӣ кори фурӯша кардеста, соҳиби хона нест. Соҳиби хона нест. Аҷоиб. Охи поёни гова бирехи. Ну бо сари кӯча биромадем. Шонда интерес найда ҳама хонаҳо моро вард сари кӯча наҷа хонаи ҳайт гилла. Ё хола духтар будия. Ин хонарам шумо бояд бишнависӣ. Хонае ки меомад эфир мекардем ку. Гӯспандо шуда. Азиз, ина хонаи ҳамсояамона бинед. Чӣ хел хушрӯ накрывать кардаги. Свет надора? Ха биё, тури кида. Ха свет гем бо таровати хона дигар мешавад. Ку? Дӯстои азиз, наҷада чанд галдак будай, рухшон диеташа тамом кардай да ҳаминҷа. Чои Атомӣ чанд кило харод кард, ростша бигӯ. Хая 18 кило. 18 кило? Ду раунд хӯрдӣ? Ду пачка хӯрда. Просто ҳозир ида бо уже тамом. Анам хе дӯсто, вақте шумо чоя мегири, мо ба меге ки хароб накард, ранги ини ҳама чехри канеш на хароб. Не, худ ман санҷидестам да ҳамин рӯзи ид ки ку баъди чои Атомӣ хӯрдан, ку ман наҳоят чағарда хӯрдам. Ку бояд чағарда бохӯрам, ку мешам фарбе. Бояд ки чои Атомӣ дигар обратно веста нагирӣ мега. Барои ка ман специально хӯрдам. Боз ширинӣ нафордеста, та гуфти нафордеста. Не, ширинӣ вообще не гуфтам. Баъди ҳамо Атомӣ. Фақат намтари. Ин ҳамсоя шоҳидӣ метиҳанд. Чанд ка хароб тофтам, чӯи хӯрдам? Напрось. Тош дига намешава, шай хароби аз шаглу на. Не, дӯсто. Ҳолам хароб мекӯ.
Roş metoy şoroşu. O beha xarub şərdi seyircədən. عزیز قربانی اومدیم قربانی بده خونه نянкай Дилафрӯз. این سوپر چی بوده؟ سوپر شماتیک. خونی بچهش؟ باز یه بچه زندوره دو بچه زندوره یه تن؟ Oman nizo ama jo سریع پول میده یه اکوم بگو خوشت بودی Ay Timur. тамошобинои не хонаи гуфти рухшон боӣ омадем боӣ Ay şunu reyla. рухшон кино индийский тамошо дорем и охирон хона баъд ин хона меравем уже всё концерти индийский рухшон дар габроба баъд пишодам ҷана тамом мешавад тамошобинои азиз да ҳамин ҷа идгарда ки ман тамом шид ҳамин чиқае ки рухшон дуюм рӯз гашт ман қатиш гаштам ростига ва ё то 10 рӯза мегарданд чихеле ки медонем видеошда леки ман бо пага кор ки ҳастай ана уқа бисёр қатишон нагаштам бо ҳамин бигем иди ман тамом шуд дӯстои азиз бо идои дигада ҳатман идгардака ман шумода видео мекунам тамошо кунем барои ки бисёр мегӯяд ки видеои идгардака бисёртар парто насиб бо идои дигада ассалому алайкум дӯстони азиз хуш омадед ба канали мо дӯстони азиз ман мехоҳам яке ай беҳтарин маҳсулотои ширкати Атомира шумода пешниҳод кунам интимни гел барои занҳо беҳтарин чизай ҳама талаботое ки шумо мехоҳед ҷавобгӯай анамин маҳсулоти корея шумо медонед ки Атоми корейская компания бисёр вақт ман мегӯям ки дар бораи ҳамин маҳсулот метавонед аз Google фаҳмед барои ки Google як майдони озоде ки одамо фикрашона менависанд мисол вай дурӯғ нест дар бораш бихонед бифаҳмед дар душанбе нали чи ҳастай метавонед рақамҳои рӯи экран нависен ва дар бораш пурра маълумот метиҳем ҳамаш ай гиёҳҳо тайёр карда шудагия беҳад эффекти хуб дорад нархшам гарон нестай ва борои Атомира худтон медонед ки ба дараҷааш хубай сифатшон оиди закази анамин гел шумо метавонед рӯи экрана рақамода бинависед мо шумода ҳамаша пурра мефаҳмонем бор наличи душанбеда ҳаст